Дӯстмурод, о мегум, гуфтӣ, ки дар вақти ангурпазӣ тӯй мекунем. О ангуроям пухт. Ту кай хонатон мерӣ? Ои кампири очат қити мусафеди отат тӯй моно кай қарор метиҳанд? Ман худам тӯя қарор додум. Чихе, беваё? Рӯзи 20-ум тӯй, тамом дига. Бе падару модар ман тӯя мегзаронам, вайро хабар намекунам тӯйда. О мо дар ҳаёт чизе дорем, ҳами падару модарай. Бе падару модар тӯй мешидай? Намешава. То ваёро файрод накунӣ, ягон хел тӯй пӯй намешава. Чӣ хел намешава? Мешава. Намешава. О вақтиш давая она тӯй кадан, падару модарам тӯй кадан, мара тӯйда гап назадан ку. Ман тӯюмда гап намезанам шуно.